салом алейкум, хуш омадед ба канали ҳуқуқшинос Ширин Ибронова. мавзӯи имрӯзаи ман дар бораи яъне ки розиск эълон кардан, кофтуков эълон кардани шахсе ё наздике ё худи ҳамун шахсияте ки мехоҳад фаҳмад дар розиск ҳаст ё нест. масалан гум кардани ягон наздикон чи дар Русия, чи дар Точикистон ва дигар давлатҳо, яъне наздикони худро гум мекунанд, моҳҳо солҳо намеёбанд, ё кӯдакони ноболиғро гум мекунанд, баромада аз хона мераванд, намеёбанд. ҳамин мавзӯи ман дар бораи анамихел нафароне ки муҳтоҷ ҳастанд, яъне проблема доранд. барои ҳамин ман муфассал ози матраҳ мекунам. бинед то охир видеоро ва истифода баред. ҳаминро гуфтаниам ки масалан сайти МВД аст, МВД Точикистон ва Русия. ман дар ёд бошад, агар дар видеои пештарам нафарони подписчик ҳастед медонед, яъне обуна бошед, аъзо бошед, медонед ки дар видеои пештараи ман оиди МВД Россия ман пурра видео кардам барои истифода бурдани шумо. шумо дар Точикистон ҳам бошед, дар куҷоярам бошед, ан ҳамин саҳифа медароед, дар ҳамун Яндекс ё Гугл медароед, министерство внутренних дел Российской Федерация ки мезанед барои проблемаи худро ҳал кардан, ҳамин саҳифа мебарояд. шумо ҳатман бояд почтаи электронӣ дошта бошед, бе почтаи электронӣ намешавад. ман дар видеои пештарам гуфтам ки почтаи электронӣ чӣ хел тартиб дода мешавад. бинед истифода баред. вақте почтаи электронӣ доред, забони русиро хуб медонед, марҳамат дар ҳамин саҳифаи МВД Русия дароед ва баъд мана бинед дар инҷо наистаги мана МВД Россия, ана ҳамина ки зер кардед бинед. вақте ки зер кардед, инҷа кадом ҳамин раздел ба шумо маҳқул, ҳамуно вибр мекунед. ба ман саволҳои зиёд барои чӣ шудан? саволо дода шудан ки масалан баъзе наздиконро гум мекунанд, баъзе кӯдаконро гум мекунанд ва баъзе дар хона омада баъзеҳо таҳдид мекунанд. барои ҳамин фақат ба участковӣ муроҷиат кардан дар кор. мана бинед ваш участковӣ дидед, дар куҷои Россия бошед, агар марҳамат метавонед муроҷиат кунед. нафарони дар Точикистонед, наздикони худро гум кардед, ба ман муроҷиат кардед, анам хел интернетро агар истифода баред, аз ҳамун Точикистон дар ҳамин саҳифаи МВД Россия медароед, ҳамун кӯчаву ҳамун суроғае ки ҳамун наздики шумо зиндагӣ кард, аз ҳамун ҷо гум шуд ё нисбати он ягон воқеаи нохуш рӯй дод, шумо аз ҳамун Точикистон ҳам метавонед ки дар ҳамин ваш участковӣ дароед ва участкови ҳамун территориал, яъне нозири минтақавӣ ҳамун территория ёбед, занг занед ва ҳолати корро фаҳмонед. ана бинед ки тамоми дунё метавонед ки муроҷиат кунед. ваш участковиро ки зер кардед, ана ҳамин саҳифа мебарояд. ана ҳамин саҳифа ки буромад, дидед, ҳамин саҳифаро бинед, ана ҳамиҷа менависед. масалан ман менависам ки яъне ки город, мана бинед, город Москва, дидед. масалан гиринда кӯчара пурра бояд навистан дар кор, дом, квартира ҳамаша навистан дар кор, ҳамун нозири минтақавӣ участкови худтон мебарояд. мана найтира ки зер кардем, ана интернет уро мекӯбад. мана бинед ки дарҳол мебароянд ҳамун нозирон минтақавӣ участковиҳо. мана як участковӣ чанд кӯчаи Москваро назорат мебарад, кӯчаҳо ҳама ҳаст, домо, кӯчаҳо қатӣ дидед, рақами телефона дидед, кӯчаҳоро мана бидидед. вақте ки шумо суроғаро пурра менависед, ҳамун маҳз ба ҳамун участкови худтон муроҷиат мекунед. ва ман фақат город Москва навистам, диде инҷа бисёр мебарояд, бисёр мебарояд ва шумо метавонед ки ҳамун фақат участкови худтона, яъне ки нависед, ҳамун кас бирояд, чӣ воқеаи нохуш бошад, чӣ проблема дошта бошед, касеро гум карда бошед, ягон кӯдакро гум карда бошед, ягон таҳдид бошад, ягон нафари наздики шумо дар Русия бошаду онро таҳдид кунанд, шумо ҳатто метавонед аз ҳамун Точикистон дар ҳамин саҳифа даромада ёведу муроҷиат кунеду занг занеду истифода баред. бегаштан нафароне буданд, моҳҳо гаштанд барои гум шудани фарзандҳо аз Точикистон ҳамиҷа менавистанду чандин нафаронро дар ҳамин Россия ҳатто маблағҳо равон карданд ки ҳамн ёванду кованду. марҳамат, ана истифода баред. ғайри ин ман гуфтаниам ки нафароне мегӯяд ки розиска фаҳмиданд. мана МВД Россия бозер мекунед, мана дидед внимание розиск, дидед внимание розиска зер мекунед, мана ҳамин внимание розиска зер кардед. инҷа нафароне ки дар розиск мебароянд суратони онҳоя, ман онҳоро нишон намедиҳам, лозимам нест. ба касе дар кор бошад, марҳамат бинад, яъне внимание розиск саҳифаш ки буромад, саҳифаи ҳамин асосӣ ки буромад, шумо метавонед ки ҳамин ҷое ҳаст ки ному насаб, фамилия, имя, отчество пурра менависед. ҳамун нафаре ки яъне мехоҳад фаҳмад ки дар розиск будан набудани ҳамун инсонро ё наздики он худро ё худашро
ҳаминҷо менависад. ҳатман гуфтам ки почтаи электронӣ бояд дошта бошед. почтаи электрония менависед, баъдан инҷа кода менависед, коди анами кода инҷа менависед, баъдан анамин иската зер мекунед. баъд вай худаш мебарояд ки ҳамон нафаре ки шумо мисол дар розиск аст, шумо мехоҳед ки мисол фаҳмед ё худи шумо ҳастед, солҳои пеш дар розиск будед ва мефаҳмед ки айни ҳол дар ҳамон розиск ҳастед нестед. ғайри нафароне ки кӯдак гум мекунед, гуфтед ман дар он саҳифа нишон мана поезди тера зер кардем ва агар шумо дар ҳамон участкови сурати ҳамон кӯдаки гумшударо агар дода бошед, анам хел суратҳо мебароянд ва суратро ёфтед, хубтар мана бинед наёфтед, бо эълон мекунед. бинед ки мана ҳами то охири ҳамин рақамҳо мереда то ёфтани ҳамон сурате ки шумо вақте ки агар гум кардеду ҳамон ба участкови муроҷиат кардед ва суратро додед ва мехоҳед боз фаҳмед ки кани эълон кардам поискиёне ва шумо метавонед ки фаҳмед аз ҳамон саҳифаи МВД метавонед фаҳмед. ва ғайри ин ман ба шумо боз гуфтаниам ки МВД Точикистон ҳам саҳифа дорад, яъне саҳифаи махсус дорад. ҳамаи шумо медонед. надонистагиҳо мана бинед фаҳмед. ба забони русӣ ҳам ҳаст, ба забони тоҷикӣ ҳаст ҳамин саҳифаи МВД, яъне ки Точикистон, вазорати корҳои дохилии Точикистон. мана бинед ҳамин рақами телефона дидед, ҳамин рақамро сохранит кунед, мабодо ягон рӯз лозим мешавад. ин ҳаёт аст, зиндагӣ аст, пешомадро ҳеч кана намедонад. вақте инро сохранит кардед, бинед ба воситаи вибер, ватсап, имо метавонед кор фармед. дар ягон вақти зарурӣ, дар ягон вақте ки ягон кас таҳдид ба шумо мекунад, таҳдид куштор мекунад ё таҳдиди латуку мекунад ё дашномҳои қабеҳ медиҳад бесабаб, шумо метавонед ки видео кунед. ҳама телефон доранд ва ҳамин видеоро равон мекунед ба ҳамин номер, дар дасти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ меғалтад. шумо сарсону саргардон намегардед дар бадар идораҳо, метавонед ҳамона истифода баред. ва мана телефони бовариро дорад вазорати корҳои дохилии Точикистон. мана бинед телефони бовари мана. агар аз дигар давлат занг занед ба ҳамин рақам мана код қатӣ занг мезанед. агар аз Точикистон занг занед 2212121. ҳамагон бояд ки инро бидонанд барои рӯзҳои зарурӣ. масалан мешавад байни ҳамсояҳо ҷанҷол мешавад ки ягон воқеаи нохуш мешавад, дар ягон кӯча шумо мебинед ягон воқеаи нохушро ва ҳатман бетараф набошед, муроҷиат кунед то ки ягон ҷинояткор дастгир шавад, ҷазо гирад. ҳама бетараф бошанд, ҷиноятҳоро дида рӯро як тараф карда рафтан гиред, агар як ҷиноятҳо зиёдтар мешаванд, камтар не. бетараф набошед, ба ҳамин рақам занг занед ва гӯед ки ҳамин хел ҷиноят, ҳамин хел воқеа рух додааст дар фалонҷо. барои ҳамин ба шумо фаҳмондам ки МВД Точикистон, МВД Россия, яъне ки саҳифаҳо доранд. шумо дар хона нишаста ба воситаи телефон метавонед ки муроҷиат кунед. мана чӣ хеле гуфтем, инҷо ҳам мана дар саҳифаи МВД Точикистон мана розиск ҳаст, дидед, мана розиск ҳаст. агар касе гум шуда бошад, пропавшия зер мекунед. розиска агар мехоҳед касе фаҳмед ки розиска аст, розиска зер мекунед. вақте розиск зер кардем, мана нафароне ки дар розиск ҳастанд мебароянд. ва ғайри ин шумо метавонед ки мисол ҳамин саҳифаҳоро мана дидед, агар ҳамон нафаре мехоҳед фаҳмед сураташ набаромад, ҳамин саҳифаҳоро як ба як мебинед то охир чанд саҳифае ки бошад мебинед ва мефаҳмед ки масалан дар розиск кӣ буд, кӣ набуд, ҳамонро пурра шумо мефаҳмед. ва ҳаминро гуфтаниам ки нафароне ки агар ба мушкилӣ рӯбарӯ мешавед, чӣ дар Тоҷикистон, чӣ дар Русия, масалан бинед ки аввал ба мақомоти полис муроҷиат мекунед ва ҳар яке шумо бояд бидонед ки дар минтақаи шумо нозири минтақавӣ аст. шумо вақте зиндагонӣ мекунед, ҳатман нозири минтақавиро, яъне ному насабашро бояд донед, телефонашро бояд донед, суроғаи ҷои корашро бояд донед. вақте ки интернетро донед, аз интернет худатон нишаста дар хона муроҷиат мекунед. дар Русия бошад, дидед нишон додан тамоми нозирони минтақавӣ участковиҳо рақами телефон доранд ва шумо ҳамин адреса ки навистед, нозири минтақавӣ шумо мебарояд, сураташ мебарояд, рақами телефонаш мебарояд ва шумо бемалол занг мезанед, воқеаи корро мегӯед. чунки аксарият ҳамватанон чанд сол пешам муроҷиат кардан, наванд муроҷиат кардан, баъзеҳо дар ҳолатҳои вазнин вафот мекунанд. онҳо мегӯянд аввал мо ба куҷо муроҷиат мекунем? ҳатман ба участковӣ муроҷиат мекунед ва бадскорӣ мегӯяд, аввал участковӣ, бадскорӣ. дар ҳолате ки касе агар фалтад ё ягон касро кушанд ё латукуб кунанд бесабаб ё ки ягон нафарони ношинос даромада шуморо шиканҷа диҳанд, шумо ҳатман ба участковӣ муроҷиат мекунед. барои ҳамин дар куҷои зиндагӣ доред, ҳатман рақами телефони участковӣ, яъне нозири минтақавӣ худро бояд бидонед. чӣ дар Тоҷикистон бошед, чӣ дар Русия бошед, чӣ дар дигар давлат бошед,
ҳамаи воқеаҳоро аввал ба нозири минтақавӣ муроҷиат мекунанд. Саломат бошед. нафароне ба канали ман обуна аъзо ҳастед, автоматически ин видеоҳо мераванд. нафароне обуна набошед, марҳамат обуна шавед, аз навигариҳо бохабар мешавед. саломат бошед, дар амони худованд бошед. лайк монед то ки видеоро дигарон бинанд.